ана духтарои хушрӯ остин тайёр мекунем. Остин мол тайёр неста, бридагӣ нест, дарозишам просто дароз гирифтам. Аввал дар поён парпаракша мечаспонам, баъд тайёрш бояд 53 сантиметр биёд. Баъд аз он остин пора мекунам. ози часпондани инро парпаракашро ба шумо нишон медиҳам. ана поёни остин чанд қад кушодӣ шумо дар кораам қашамонед, ҳаққи духтамонед, барое ки аз инҷо то унҷа духтан парпарак часпондан, исриф кардан чӣ дар кор бароям қа мана хел чени дар кориятон монеду камака амҷаша буред. Пас аз он ки буридед, ками амҷаро анхе нимкулла мебурем. ман анҷара камакак инҷа сар кардам, инҷа мондаму камакак каминҷаро 1 сантиметр манохе инҷаша гирифтам. каме кулла шакл шуд. акнун парпаракашро мечаспонем. баъд аз он ман ҳами хел лаби материалда, лаби остинда парпаракро гузошта, аз болои ҳамин хат каме ибартарак строчка медавонем. баъде ки ман строчка давондем, оз лабашро аверлок зада, баъд инро ба ин тараф гардонда, бо лаби ҳамин остин строчка медавонем. ана аверлок задем, анакнун манхе гардонда строчка медавонем. мана лаби остин тайёр шуд. ози дуюмашро ҳам тайёр мекунем. пас аз он буридани остинро ман ба шумо нишон медиҳам. баъде ки духте тайёр кардед, болои ҳам гузошта, баъде ки дарзмол кардед, болои ҳам мегузоред, дарозиашро меёбед. аз мо 53 тайёраш, ман 54 мондам. остинашро акнун мекашем. мана ин кушодиш аз мо 17, ман 18 мондам, 1 сантиметр ҳаққи духташ. ва аз ҳамин ҷо манохе каме поён рафта анҷа ним кулла мешам. мана бинед аз ҳамин боло то ҳаминҷа 15 сантиметр мондам. баъд таги каши ин тайёраш 21. ҳаминҷоро чен мекунем гирду ба гирд. мана 21 тайёраш 1 сантиметр ҳаққи духт. мана ми қак кам збор каме биёяд, бароям қа инҷа камакак амқаки пасадочка мебиёяд. тамом. мана вақте ки инҷоро чен кардем, ман инҷаро маълака кашида мондам. боз ба шумо якборига фаҳмонам. ин зависит аз бузбалагии шумо. остина метавонед рост кашед, метавонед омада то инҷа танг карда инҷаашро ҳолам кушод равед. метавонед аз остине ки ҳамун клиентатон метавонед остинаш гӯяд ки ҳамун остинаш хушрӯ бошад, метавонед аз болои остин монда кушоди ҳамун остини пештараашро гиред. аз ман ана мехел омад. таи кашашро 21 мековам ва боқимондааш барои ҷинҷак мераду ман амҷа 1 сантиметр ҳам духта мебурам. ҳаминро ҳозир қайчӣ мекунем. анаминҷаш ҳатман бояд камакак анахе гирдак биёд, хе ростак набиёд ки остинатонам ҳам безеб меистад, кашо меистад, ҳам мумкин ки камтар куртатонам қафо кашидан гирад.
Мана михел остини мо тайёр шуд.